хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 8 декабр дар Паём ТВ. давоми моҳҳои январ-октябри соли ҷорӣ тоҷикистон ба кишварҳои ҳамсоя ба маблағи $101 миллион нерӯи барқ фурӯхтааст. давраи агентии омори ҷумҳурӣ хабар медиҳад, ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта $91 миллион ё 10.7% зиёдтар аст. даромад аз ҳисоби содироти нерӯи барқ дар моҳҳои октябри соли равон дар муқоиса бо моҳи гузашта 13 баробар кам шудааст. аз $17 миллион моҳи сентябр то $1 миллион $300,000 фаромадааст. аз моҳҳои январ-октябри соли 2022 ҳиссаи барқ дар ҳаҷми умумии содироти ҷумҳурӣ 5.7%-ро ташкил додааст. мутобиқи қарордодҳои имзошуда, нерӯи барқи Тоҷикистон ба Афғонистон ва дар давраи баҳору тобистон май-август ба Узбекистон интиқол меёбад. тибқи қарордод ба Афғонистон дар соли 2022 дар мавсими тобистон ба истеъмолгарони ин кишвар шабонарӯзӣ то 400 мегаватт барқ интиқол ёфта, дар мавсими тирамоҳу зимистон ҳаҷми он 10 баробар то 40 мегаватт кам карда мешавад. мувофиқи қарорҳои имзошуда дар соли 2022 Тоҷикистон ба Афғонистон 1.5 миллиард киловатт-соат барқ интиқол медиҳад. барои ҳар 1 киловатт-соат Афғонистон $4.67 маблағ пардохт мекунад. сафири Тоҷикистон дар Кувайт Зубайдулло Зубайдзода бо вазири тиҷорат ва саноати давлати мизбон Мозин Саъд Али Алноҳиз густариши ҳамкориҳоро баррасӣ намуд. дар ин бора вазорати умури хориҷии Тоҷикистон иттилоъ дода афзудааст, таҳкими ҳамкории дуҷониба дар бахши тиҷорат ва саноат аз масоили маркази мулоқоти сафир бо вазир буданд. маврид ба зикр аст ки Тоҷикистону Кувайт азм доранд ҳамкориҳоро таҳким бахшанд. гуфта мешавад, ҷалби бештари сармояи кувайтӣ, таъсиси корхонаҳои муштараки саноатӣ дар ҳудуди Тоҷикистон, аз ҷумла дар ҳудуди минтақаҳои озоди иқтисодӣ, содироти меваву сабзавоти тару тоза, меваҳои хушк, оби нӯшокӣ ва зиёд намудани содироти маҳсулоти дорандаи тамғаи ҳалол аз масоили гуфтушунидии ҷонибҳост. интизор меравад, ки роҳандозии парвоз миёни ду кишвар, ки аз охири моҳи равон оғоз мешавад, диду боздидҳо, аз ҷумла сайёҳону сармоягузоронро бештар намояд. ширкати Алҷазира Airways аз 29 декабри соли равон парвозҳо миёни Душанбе ва Кувайтро амалӣ мекунад, ки ҳафтаи ду бор рӯзҳои панҷшанбе ва шанбе дар назар аст. масъулини ин ширкат изҳор медоранд, ки парвози ҷадид метавонад масире барои сафири зоирони тоҷикистонӣ ба шаҳрҳои муқаддас аз ҷумла Маккаю Мадина дар Арабистони Саудӣ гардад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 8 декабр эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 15 сомониву 85 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1020 сомониву 62 дирам арзёбӣ кард. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1071 сомониву 96 дирам арзёбӣ кард. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1784 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон $77.33 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Grad оили Нью Йорк $72.43 муомила шуд.